Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Оилавӣ дар Олмон ҳастам. Ҳама каса хуш омадем ба канали мо. иншоалло ки ҳаматон хубу тансиҳат ҳастем. Мо низ ҳамчунин хубу тансиҳат ҳастем. видеои имрӯза ай анами лави баҳрай и дарёҳай и каналай хай кӯтоҳи гап ки ай лави ов сар мешава. мо имрӯз киҷо мерем дӯстони азиз? Мо имрӯз ба тарафи политсай моро файрод кардагиай. мо политсай мерем. ай меҳмонӣ омадем ки хат омадай ки фалон рӯз фалон соат бояд ки мо дар политсай бошем. дӯстони азиз, ози ай политсай ки биромадем ба иншоалло воқеаи кора мегем. ягон чизи чи нестай. хайр метавонам қакшам гап занам. ба номи мо фақат кадом одаме ба номи мо айнами магазинои интернет магазин чиз мехара ба адреси хонаи ма. баъд чанд бор шидам ки хат меоям. ма як бор нигоҳ кардам, ду бор нигоҳ кардам. хай гуфтам ягон хато шидагия ки не ҳами як солай хат омадесай нашид. гуфтам хел намешава. и хатора гирифтам рост политсай бурдум. политсай хай проверка кард. чӣ кард? як мард буда, мард зан будиян. оилавӣ рости гап намедонам кия чия намедонам. ҳами хел мара гуфтан ки кадоме ҳаст оилавиян. ай адреситам хел чиз заказ мекунан. ана имрӯз файрод кардиян. рости гап намедонам барои чӣ файрод кардиян. ака намедонам кубурем чӣ гап мешава. иншоалло ки ба мегум чӣ гап шидагия дар охири видеом. ишқилиб гуфти гапҳои ӯзбеко ки ишқилиб ки бо мо бимонен мефаҳмем воқеаи кора барои чӣ моро политсай файрод кардагия. и ова бинен хушругиша. дӯстони азиз, мо ду моста гузаштем. сеюм мостаи ҳозир сеюм моста. ака ба болоам раҳ буда кӯдако гуфтан лави овқати хай хоҳиши кӯдакоро дар замин намудем. лави о мо ҳам ака чӣ кардем? дар лаби обе рӯзи офтобе дар лаби об лаби об лави овқати рости гап меравӣ тамоман боди ҳавош дигарай. вақте ба лави об меравӣ худ мекунӣ боди ҳавои тоза тамоман атмосфераш дигарай. да инҷа ки боло мебурем. ай пеши зданияму политсай мебурем. ина дӯстони азиз, рост ай ҳами ҷои политсай омадем. усубас фикрам ки пожарния. инҷа ҷои пожарния. и тараф политсай. дӯстони азиз, мо биромадем ай политсай. ай короро ҳал кардем. нафарое ки ай мо ба номи мо либос заказ мекардиян ай интернет вай шидан. ай интернет либос заказ мекардиян ва ё ҳозир да кофтукован бо медонен ки бидиян. ва ё дӯстони азиз, ва ё ҳамон нафарое ки да курс қадима якҷоя курс хондагем. чанд курси олмонӣ хондагем. тоба одамам фаҳмида намешава. субҳоналло, дар як сол замонаи фанд фиреб рости гап ма бовар ки ма ваёро дӯст гуфта қабул кардам. ҳами номта мегиран иродаҷон меган бовар ки хол мегӯнем ки ай ҳама дӯсти бехтарин мада ҳамо ай рости гап одама намешиносам. одамшинос нести ки анем хелед мекунам. худованд парвардигор ҳидоятшон кунава.
бо мусулмонан охяка бугем ки мисол ягон чӣ бошанд. инам хел дӯстони азиз мегӯянд ки дуст мегӯянд, дуст бедуст буданам хайр намешавад. дуст бо бехтарин чиза не ки дӯстам ҳар хел мешидада. мисол мо 5 сола инҷа якдигара мешиносем. ино дар ҳаққи мо инам хеле кор кардем. 5 сол дар курсо хондагием. инами чанд курсе мешава. мо якҷоя хондагием, якҷоя мешитем, якҷоя мехистем дарс. инами хел дӯстони азиз, барои ҳами хеле дӯстое ки ҳами хеле мекунанд, бедӯст будан беҳтара. лучши худо тоқа бошӣ, дӯст надошта бошӣ беҳтара. мегӯянд тоқагӣ ба худованди якав ягона мезебад, не ки мо худованд якав ягона, не ки мо тоқа нестем ки мо худованд дорем. дӯсти беҳтарини мо худованде ки ҳама сиру асрори моро пушти худаш ба ҷо мекунад. ана хел дӯстони азиз, одамо дар шаҳри мардум меоянд, чӣ коро мекунанд, чӣ коро намекунанд. бинем наметарсанд ки мо дар шаҳри мардумем, без ки ягон чӣ мешава. дунё бедарвоза нест. хошон ки ҳами чикини ҳеч ки намефаҳмад. рости гап и хато 1 сол шид омадестем. ман худам ҳайрон шудам ки ёк чиянд ки фақат мада меоянд, ман ягон чиз заказ намекунам. мисол хайку хадина ки заказ намекунам, мекунам. ман чизое ки ё заказ кардагиянд, ё توبه کردم خدا. بسیار من لباسام من میرم ایمو شهر برای کودکام میبرم، در همون جاش رزمیر میکنن میپوشند و میخرم. خیلی راستگم من نودیده اگر بخرم یا چیز در تنم کلونه یا که نمیشوه یا که تنگه یا که کوتاه یا که خیلی برای همون اول میرم میپوشم، در تنم چین میکنم و میخرم. نه که آدم ها نه خیلی فریب میکنن، فیرما هر چیز کس میکردن میشیده ده فریب کردن. اینم خیلی دوستان عزیز، شما مثل ما چی میگن فیر افتاده نشوین، یعنی که در فریبی یگون کس مغلطین. برای حال بیاوین جای خود، باید بمونین پای خود و هر کس دوستی دوگانگری نکنین که دنیا نمخه فریب نایرانگه. این بارون بینین، تای بارون موندمه. سبحان الله، بارون بینین. تا مغازین میرفتم اقلام امروز یا سخت میشه یا خوب پس میشه. عزیز ما اومدیم اینجا عبدکنی حاضر میبینیم که چی داره. بشنا يوزن هناك بطحين على قطيع بخور بخريكش بشنا موندين. بورون هوا ساقين کودکای بیچاره ای داشتن و شلپر شدن و مونده شدن، گشنه شدن. بعد پلیسا ای عبید اومدیم. اینجا جوی ترکای ما فقط اینجا بیم شهر تماشا بیم، اینجا میشینیم میخوریم حلال همه چیزش. دوستان عزیز، این ما عبید مونا گرفتیم، نازی میشینیم میخوریم. عبید ما چه دونر کباب بوده ای بود. من که قرطقم که درکی میکرد نگرفتم. چای نداشتم دینو جان؟ نه؟ او نگرفتم چای.
чой надоштиян. Хай мехрема ка бечой.